зарара хайвура ба масъалаи ҳамунҷа ҳукумати ҷумҳурии мактуб омадагӣ буд прокуратураи вилоята ҳамон асос тартиб ба рафта зарари исоҳ кардан иҷозатномаи чӣ надоштанд барои ҳамунҷа айбдорот зиёд камдагӣ буданд ҳамунҷа карера барои ҳамон зарар исоҳ кардан. То имрӯз чӣ қадар маблағ рӯёнида шид? қариб мумкин 800 000 да мумкин 750 800 000 тахминан зундагӣ шида кам ай моҳирсимети колхозобо чӣ? ай сари вақт пардохт кунанд ӯ пардохт ҳамон шӯъбада мерава шӯъбада ки рафт ҳамон 35% ки маблағгузорие ки дар ҳамон шӯъба дахл дорад барои кормандони шаҳрномавӣ ва дигар ва 20% бюджет мерава 20% дигааш комита мерава 20% дигааш сарраёсат 20% мерава ва 5% дигар объектҳои сохтмоние ки уда мерава ин маблағҳо ҳамаш тақсим шидагӣ аст. баъд бисёр маблағҳое ки аз тарафи раиси комита чӣ мешавад барои сохтмонҳои иншоотое ки аз тарафи комита сохта мешавад ва дар ҷаласае ки ҳамон ҷанббастиҳо ҷаласаи ҳамон мушовира ҳамунҷа ҷидо мекунанд 100 000 ки аз ҳар як шӯъба ё ки ҳамин ҷое ки дар мисол минтақаи кӯлобоз дар ҳамунҷа ҷанббасти солда 50 000 ёвон ва мезгирона барои сохтмони иншооти бахши чи раёсати муҳити зисти минтақаи кӯлоб ҳамин хел ҷудо мешавад. ӯ пуло додаш ҳамон тақсимот шуда рафтан мегирад. ӯ чизе ки ҳаст сабаб шабуд ки чӣ сабаб қатъи вай ҷарима шуда? ҷарима кардагира зарара хайвура ба масъалаи ҳамунҷа ҳукумати ҷумҳурии мактуб омадагӣ буд прокуратураи вилоята ҳамон асос тартиб ба рафта зарар исоҳ кардан иҷозатномаи чӣ надоштанд барои ҳамунҷа айбдорот зиёд камдагӣ буданд ҳамунҷа карера барои ҳамон зарар исоҳ кардан. То имрӯз чӣ қадар маблағ рӯёнида шид? қариб мумкин 800 000 да мумкин 750 800 000 тахминан зундагӣ шида кам ай моҳирсимети колхозобо чӣ? ай шама дар чӣ надорум дар ин масъала дӯсти ҳамиҷай балхи балхи наёмдай